Хуб ҳастед, тинҷӣ, бародаро? Бародарои қандам, чӣ хеле шумо? Ҳама хуб аст, ҳама тинҷай. Парвардигор сарбаланд бошад. Баъд баъд пешин намози пешина мехона, раҳтӣ мекуна, бародаро. Хулоса, дар рақамотро фаромӯш кардам, нависам. Будро бигардсинӣ баъд рақамот бесар ма бо кал кунам. Ҳозир, ҳозир шурӯъ кунам хидмат. Чуа? Поверните направо. Аҳай, Тоҷикистон ба пеш гап весем. Аҳай, абач. Эй, шеринари. Ай, одам бояд деҳқони гап зана қати марда тене. Ина бачаҳо, бач. Впереди дорожные работы. Ака, прямой эфир дай. Ост, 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 ост. Хуб ҳастед дигар, кӯракотон хубанд? Хобанд ин мардум, бедора намедуранд дар эфир. Э, додар, чанд сум мебаранд? 8000, 10 000, чанд сум? Нархша занг зад. Зангшон бизан медатиро ягон чиз. Салом алейкум, тинҷи. Впереди дорожные. Се кас дар кора, успеть кинем. Се нафар дар кора. Агар ҳамин се нафареам дар кора, кадме шофёр боша, бо барои дар раҳ ёрдам кардан ҳайкараншу бо нархи навошу отдельно. Дар кор нест шофёрут. Чува? Се кас успеть кунам, бирава, тамом. Се нафар дига дар кор Тоҷикистон бо нагеина. Худованд хайртон тиям, бародаро. Кадмет шароит дори, албатта, дар самолёт бире, дар 4 соат дар ватан мерасе. Аки просто баъзе бачаҳо ёшанд, мехоҳанд даи баҳор тамошо карда, ҳамҷа ҳай кунанд, то ватана тамошо кардан, ҳайҷа мера Қазоқистон, ай Қазоқистон Ӯзбекистон, тарбуз хӯрда, харбуз хӯрда мераванд. Обозӣ. Обозӣ карда, мисол мегӯям. Ба ҳамон хотир бачаҳои ёш аслан и дахл дорад. Ба ҳамон хотир баъд баъзе аст, ки шароит надода, ҳақиқатан билет ҳоз намедонам чанд сумай, ҳамон шароит ҳамая надорад, дар мошин майда майда мера, ҳамҷа канун мехара, нун хӯрда, нун хӯрда. Албатта, кадме шароит доред, дар самолёт буре, роҳи сафед бо дуо битед. Эй, худо, тавба карем. Раҳмакуллоҳ. Кадме документош агар гум карда, бародари азиз, партояд.